салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам анами намуд бархатои королевский ба украшени дизайни фасон. Ма як вақт навор доштам, набуд ҳар рӯз мепурсидам духтаро, набуд аллакай бо рангош омадай. ҳозир сета ранг дорост, сабзишам нишон метиҳам. Нархушон духтаро 550 сомонӣ, 3 метраш. бори фасон. бархатошон тозае. ассалому алейкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Фаберлик. дар муҳлати 2 соли кориям зиёда аз 30 миллион кор кардагим. мехоҳем чунин пулҳои калон кор кардан, соҳиби чунин хонаҳои зебо шудан, соҳиби мошин шудан, соҳиби он орзуҳое ки шумо аз кӯдакӣ доштен ба орзуҳоятон расидан, дар ватсапи ма бинависен, барои шумо низ кора меомӯзонам. фақат занҳо. ин наворҳои ман барои занҳо аст. барои занҳое ки ман наметонам, намедонам, намешава, нанависен хубтараш, барое ки шумо баҳона меҷӯен. ман мисли худам ҳамон занҳое ки ман метонам иншоаллоҳ бо ёрдами худованд ҳамааш мешаванд, ана ҳамин гуна занҳоро интизорам. дар командаи ман зиёда аз 100 то директор ва миллионта консултанти лидер аст. метонен шумо низ ба ҳамин рӯзҳову қуллаҳо бирасен. пас бинависен дар ватсапи ман. ина духтаро ранги сабзи талха баргаш 550 сомон духтаро. нигоҳ кунед. бархатошон агар регал ам набоша, хитои ам боша, оригинал аст, то хушро ягон чи намешавад. баъд баъзе одам ҳастанд ин китара медзананд духтаро, амҷара баъзеш ин хат таҳ мекунанд. баъд метонен ки як сири дигараш ин хелаки брида бумоне, ирам ба фасон мебелавш гулдурак мира. баъд духтарако ин дизайн бо омадагиай, ирам 550 сомон. нигоҳ кунед. лавошам тур дора, мокрни бархатия, ранги сиёҳ дора, сабз дорад, сирхи рӯшан дорад, сиёҳ дорад, фиолетови дорад, фиолетови баланд, фиолетови паст, бар дови. я борам сабзша нишон метиҳам, дар сабзи дига наметона. ина ирам турдор, ирам аҷоибот бори фасон дибад.